Салом алейкум, дӯстои азиз, бародаро. Курси имрӯза: Спитамен банк 1000 рубл 115 сомону 80 дирам, Орионбонк 1000 рубл 114 сомону 40 дирам, 100 доллар 1089 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 115 сомон, Амонатбанк 1000 рубл 115 сомону 80 дирам, 100 доллар 1094 сомон, Банки Эсхата 1000 рубл 115 сомону 80 дирам, Коммерсбонк 1000 рубл 114 сомону 40 дирам, 100 доллар 1080 сомон, Хумо 1000 рубл 113 сомону 30 дирам. Раҳмат барои дастгиритон, дӯстои азиз. Ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайк монед ва подписаться кунед. Мо ҳам ҳаракат мекунем, беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо гардонем.